дар Москва ронандаи таксии муҳоҷири меҳнатӣ аз Осиёи Миёна бераҳмона кушта шуд. Рӯзи 27 ноябр дар Фейсбук видеонавори қатли ронандаи таксии Яндексро нашр карданд. куштор дар шоҳроҳи Варшавский вилояти Москва рух додааст. тибқи гуфтаи наворбардорон, ронандаи таксӣ ду муштарии сокинони ҷавони маҳаллиро ба манзиле мебурд, ки дар натиҷа охирин ронандаро латукӯб карда, сипас ба дарахт овехтанд. тибқи маълумоти пешакӣ, кушташуда шаҳрванди Қирғизистон будааст. ёдрас мекунем, ки дар Русия муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи Миёна аксар вақт қурбони ҷиноятҳои хушунатомези сокинони маҳаллӣ мегарданд, ки бо онҳо ҳамчун навъи одамони аз ҳуқуқ маҳрум шуда муносибат мекунанд. ин ҷиноятҳо аз беэътиноии пурраи ҳам мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия ва ҳам мақомоти кишварҳои Осиёи Миёна амалӣ мегардад. Что наша страна остается полностью приверженной всем своим международным обязательствам.